салом ба кулли тоҷику тоҷикистониён, салом ба он нафароне ки имрӯз чашм ба чашми ман тамошо доред. Имрӯз подписчики фаъоли канали Меҳробро ҳастед. Мо бениҳоят шуморо дӯст медорем ва мунтазир ҳастед ки аз мо чӣ навгониҳо пешкаши шумо мегардад. Имрӯз муроҷиати мо тамоман чизи дигар аст. Муроҷиати мо, мақсади мо, мароми мо танҳо як чиз аст ки имрӯз як модари тоҷик ки имрӯз аз ватан берун аст, дар хориҷа умр ба сар мебарад, вале ба ин нигоҳ накарда барои фарзандонаш, барои хештон, барои умуман тоҷику тоҷикистониҳо як кори хубе кардааст ки шояд шунавед, хурсанд мешавед. Ин модар Зульфия ном дорад, албатта фарзанд дорад, албатта оилаи обод доранд, вале ба ин нигоҳ накарда он кас хостанд барои пешравии кули тоҷикон, барои дастгирии кули тоҷикон як мағозае кушоянд ки барои ҳар яки мову шумо ки зарур аст ва мизоҷонро шод месозанд. Имрӯз ин модар ба ҳамааш нигоҳ накарда як мағозае кушоданд ки ҳама метавонем аз он ҷо истифода барем, ки барои шумо, барои модар, барои ҳамсар, барои хоҳар, барои фарзанд духтарони худ агар ба шумо либоса дар кор аст, чӣ либосҳои мусулмонӣ, либосҳои маҳкам ё ки ҳиҷобу дигару дигар пойафзолҳо агар лозиманд, пас шумо метавонед ки ин ҳамаро аз ин мағозаи модар меёбед. Ин модари тоҷик дар шаҳри Садовод мағозаи худро кушоданд ва дар он ҷо либосҳое ки аз пахта духта шудаанду маҳсули чирадастони машҳури Дубай ва Туркиё ҳастанд, имрӯз баҳри мову шумо мағозаашонро кушоданд ки мо метавонем, агар ки шумо дар хориҷи кишвар умр ба сар мебаред ва ё ки мехоҳед туи арӯсиятонро дар он ҷо барпо намоед, метавонанд арӯсони шумо аз ин мағоза либосҳои арӯсӣ интихоб кунанд. Занҳои тоҷик ҳамеша дар фикр фурӯ мераванд ки либоси хубу беҳтаринро аз куҷо пайдо кунем. Оё дар мағозаву дар бозорҳои кишвар ёфта метавонем ё ин ки не? Шумо дигар озурда нашавед, фикр ҳам накунед, зеро апаи Зульфия тамоми орзуҳои дили шуморо амалӣ месозанд ва имрӯз мағозаи худро кушоданд ки шумо ҳама гуна либосҳову матоъҳои зебову шинаму хушдухтро аз ин мағоза метавонед дастрасӣ намоед. Ин модари тоҷик дасти кӯмаки хешро ба бисёр оилаҳои ниёзманд расонидааст ва аз ҳамон шаҳри ғурбат ҳам бошанд ба оилаҳое ки ниёзманд буданд, бечора ҳастанд, дарманд ҳастанд, маблағи пулӣ фиристода ба онҳо дастиёрӣ дароз карданд. ҳамчунин ба он нафароне ки либос дар тан надоранд ва имрӯз ҳоли зор доранд, ба онҳо низ либосҳои зиёд тӯҳфа карданд, яъне дар умум шахси хайрхоҳ ҳастанд. Апаи Зульфия канали шахсии худро дорад ва мо дар поёни видеомон, яъне ки закрепит мекунем, шумо метавонед ки даромада аз каналашон беҳтарин либосҳоро бо чашми худ дида бовар кунед ва каф бикӯбед ки дар ҳақиқат Рустам Азимӣ рост мегуфтааст. Дӯстони азиз, барои шумо барори кор мехоҳем ва интихоби дасти шумост ва шумо метавонед ки бо апаи Зульфия ҳамкорӣ намоед. бисмиллоҳи раҳмонир раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман. Ассалому алайкум ҳамватанони ман. Дӯстони меҳрубони ман ва ҳамватанони ман. Мо дар шаҳри Федератсияи Россия, дар шаҳри Москва, дар бозори Садовод, дар корпуси А, линия ДГ20, ДГ18 ва чанд намуд мақсад бо ҷоҳомон духтаро савдо мекунем. Дар магазинҳои мо духтаро ҳамаи намуд либосҳо ҳастанд. Сар карда ай сатр, ай ҳиҷоб, ай куртои мусулмонӣ, ай куртои европейский, куртои вечерни, духтаро ҳамаи намуд либосҳо ҳастанд. Кадом вақте ки мақсад шумо омаданӣ шиде, ҳами бисёр подписчикои додараку меҳроб ҳамиҷа мебиёянд, апа мақсад мо аз тарафи меҳроб омадагием, мақсад мо равай роӣ кардагия. Барои ҳамин духтарои меҳрубони апаш ман мехоҳам ҳамин видеоро барои отдельно барои додаракам вай кунам ки подписчикош мебиёянд, кофта мебиёянд дар ҷои ман. Агар ки шумо шунавида истода боше, мақсад чӣ одаме ки ай тарафи шумо омада истааст, скидка карда истодем, чӣ одаме ки ай тарафи шумо омада истааст, номи меҳроба гирифта истодааст, мо скидка карда истодем. Барои ҳамин я видеоча гуфтам барои шуморо бикунам ва нишон топтем ки мақсад подписчикои меҳроб кадомед ки омаде додараки меҳроб бо скидкаш мекунем. Бисёр одамо омада истодан, мақсад гуфта истодан ки ҳамиҷа ҳастан. Гуфтам ки ҳо ҳамиҷае, хай мақсад ки подписчико омада истодан. Додаракам ҳазор раҳмат, барои мо ҳам мақсад ин пешравие ки аз ҷониби шумо ҳам мақсад чиётон омада истодан. Ина духтарои меҳрубони апаш, ина ҷои мо, ина миҷаҳай клиентои мо ҳамаш куртуҳои вечернианд, куртуҳои мусулмонианд, куртуҳои ҳама хела. Ина духтаро марҳамат, ина марҳамат духтаро ҳамаш ё шлейфқатиян. Мақсад намихели куртуҳои беҳад фасон хушрӯ дорем, вечерни дорем, ҳамаш подкладка қатиян. Мақсад чиян
пӯшидагиянд. Ина мо дар ин видеомуна асос барои подписчикои додаракм када истодам ки бисёр клиентош омадаистанд. Ҳазору раҳмати калон ки бисёр клиентот омадаистанд, занг мезанам мегӯяд ки ина апа клиентҳо омада истодан арзоншон ки ина духтаро ина хеле киртоҳо мо ба Тоҷикистонам равон мекунем, беҳад качествои хушрӯ доранд. Ина духтарои меҳрубони апаш ай номи худат омаданд, додарҷон обязательно занг бизананд, номи худта бигиранд, скидкаш мекунанд. Худ ман бошум набошум, духтаро скидкашо мекунанд. Бигӯянд ки ай канали меҳроб омадем. Ина мақсад ки кадом подписчикоет ки омаданд, худам ҳастам нестам, духтаро да ҳами ҷа ҳастанд, мегиранд ай номи худат ки омаданд скидка мекунанд. Ну худат занг мезади мегуфти ки ина клиентом омадаистанд, апа скидка кун. Иншоалло касе ки омад ай номи шумо мегиранд, мегӯянд духтаро скидкато мекунанд. Дар паноҳи Алло бошед духтарои меҳрубони апаш. Ина ин ҷои мо хеле шуморо нишон додам, канали мо нами ҷоҳо ҳама чиза дорем, ай румол, ай корона, ай либосҳои арӯсӣ, ай ҳама чиз дорем. Дар паноҳи Алло бошед. Худованд нигабону мададгорту бошад. Парвардигор дар касби корту баракат, тани сиҳат, саломат, дили беғам, барории кор, кушоиш кор, сафари бехатар. Парвардигор дар куҷое ки боше, дар куҷое ки боше соқ саломат боше, ба обрӯ, ба иззату ба ҳурмат боше. Худовандо ҳама вақт дар паноҳи худаш нигабонту боша. Амин ва раббил оламин. дар паноҳи Алло бошед дӯстони меҳрубони ман.